ҳамора хирсан кунем 1 соат 2 соат ҳам боша вақтмона қатъиямо бигзаронем. Давом шуда видео тамошо кунед. салом алейкум дӯстон, умедворам ҳама каса хуб ҳастен. раҳмат ба ширкати Экол ки иқдоми моро дастгирӣ кард ва бетараф набуд. ҳар боре ки кори хайра диден дӯсто, бетараф набошед ва дастгирӣ кунед. мегӯянд ки ҳар касе ки дар кори хайр саҳми хича мегзора ва ҳамин кори хайра ният мекуна, хос ба хотири худо кишид, иншоалло ки баракатша худованд 10 баробар не 100 баробар метавонад. мо қарор дорем дар мактаб интернати кӯдакони шунавоияшон сусти ноҳияи рӯдакӣ раҳмат ба нафарое ки дар масъалаҳои хайр бетараф нестанд, моро дастгирӣ мекунанд. бохи дамони аъло бошем, фақат ба дуо бошем.